салом мухлисони бошгоҳи Барселонаи бузург. Милан ва Барселона кӯшиш мекунанд ки нимовизадгари Манчестер Юнайтед Ҷесси Лингардро ҳамчун агенти озод ба дастҳои худ ҷалб намоянд. Нимовизадгари Боруссия Мюнхенгладбах Денис Закария хоҳиши гузариш ба Барселонаро дорад. Барселона дар шартномаи нави Педри банде илова намудааст ки мувофиқи он маблағи трансфери ӯ ба дигар даста 1 миллиард евро муқаррар мегардад. Серхио Агуэро голи аввалини худро дар Барселона ба сама расонид. Маълумоти бештар оиди ин хабарҳо дар видеои имрӯза. Ҳоло ки то равзанаи трансфери вақти бисёр аст, ҳама таваҷҷӯҳ ба бозии имрӯзшан 16 октябр Манчестер Юнайтед зидди Лестер рақобат мекунад. Ана дар Фаронса бошад, мо ҳунарнамои якҷояи Месси ва Рамосро дар майдон хоҳем дид. Рақобатҳо хело ҷолибанд ва барои шавқвартар кардани тамошои онҳо метавонед аз 1x истифода намоед. Онҷо ба ҳамаи бозиҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод менамоянд ва ҳамчунин ба онҳое ки аввалин бор регистратсия мекунанд бо промокоди барсатиҷӣ то $100 бонус медиҳанд. Ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Нимовизадгари Манчестер Юнайтед Ҷесси Лингард метавонад тобистони соли оянда дастаашро ҳамчун агенти озод тарк намояд. Дастҳои Барселона ва Милан Лингардро зери назари худ қарор доданд ва худи бозингар низ зид нест ки карьерашро дар Испания ё Италия давом диҳад. Лингард аллакай пешниҳоди Манчестерро оиди идомаи шартномааш рад кардааст, зеро ӯ метарсад ки бо сабаби кам ба майдон омаданаш аз иштирок дар чемпионати ҷаҳон маҳрум мегардад. Лингард ба шарти дар Юнайтед боқӣ мемонад ки ба ӯ кафолати бисёртар дар бозиҳо иштирок карданро диҳанд. Нишондодҳои Лингард дар весхим арзандаи кафкубиҳост, вале мавсими имсола низ дар Манчестер Юнайтед ҳарчанд ки ҳамагӣ 45 дақиқа дар маҷмӯъ бозӣ кардааст, вале тавонист 2 гол ба нишон расонад. Гузариши ӯ ба Милан ҳам ба даста ва ҳам ба Лингард муфид аст, аммо дар Барселона шубҳа дорам ки ӯ натиҷа диҳад ва бозии арзанда барои рафтан ба ҷоми ҷаҳон нишон диҳад. Бозигарони ҷароҳатбардошта агар ба саф пайванданд, Лингард дар Барселона низ дар курсии эҳтиётӣ менишинад. Метавонем аз Каутино ки аз Премьер-лига ба Ла Лига омада буд хулоса барорем. Денис Закария нимовизадгари 24 солаи Боруссия Мюнхенгладбах ки шартномааш тобистони соли оянда ба анҷом мерасад, хоҳиши гузариш ба Барселонаро дорад. Футболбоз пешниҳоди дастаи Рома ва худи Боруссияро оиди идомаи шартномааш рад кардааст. Ювентус низ мақсади трансфери Закарияро дорад, вале футболбоз интизор мешавад ва умед дорад ки Барселона бо ӯ пешниҳоди гузариш мекунад. Мавқеи асосии Закария дар майдон апоринг мебошад ки барои Барселона чун обу ҳаво зарур аст. Дер боз дар ин мавқеъ Барселона футболбози арзанда надошт ва бори охир ин нақшро дар даста Кейта иҷро менамуд. Куман аз намудани апоринг доимо менолад ва бо ҳамин сабаб бо се мувофиқатгари марказӣ бозӣ мекунад. Бо гузариши Закария мумкин аст ки тамоми мушкилиҳои хатти дифои Барселона ҳал шавад, ба шарте ки хари сурх бозам Френки де Йонгро мувофиқатгар нагузорад. 2 сол пеш ҳатто худи Хосе Гвардиола мехост трансфери ӯро ба Манчестер Сити амалӣ намояд, вале ҷароҳат бардоштани ӯ ба ин мақсадаш монеа шуд. Фикр мекунам ӯ ивазкунандаи Олии Бускеси мусафети фартутии мо мешавад. Нимовизадгар Педри бо Барселона шартномаи нав ба имзо расонд. ҷониб ӯ оиди ҳамаи ҷузъиёти шартнома ба мувофиқа расиданд ва он то моҳи июни соли 2026 баста шуд. Тобистони соли 2020 футболбоз бозингари асосии даста гашт ва то ин дам дар ҳаят устувор боқӣ мондааст. Барселона ӯро соли 2019 дар 16-солагиаш аз дастаи Лас Палмас ба маблағи 5 миллион евро харидорӣ намудааст ва акнун маблағи гузариши ӯ ба дигар даста мувофиқи шартномааш 1 миллиард евро муқаррар гардидааст. гумон мекунам Лапорта баъди харидорӣ намудани Ньюкасл аз ҷониби шайхони араб бӯи пулро эҳсос намудааст, мисле ки муш бӯи панирро эҳсос мекунад. Ба фикри Лапорта Педриро ба зудӣ ба маблағи 1 миллиард евро ба Ньюкасл мефурӯшад. Тамоми қарзу қаволаи Барселонаро пардохт мекунад ва дар бақияш боз Мессиро аз ПСЖ бармегардонад. Акнун тасаввур кунед ки Лионел Мессиро ройгон ба ПСЖ доданд, Луис Суарезро ройгон ба Атлетико доданд, Антуан Гризманро низ қариб ки ройгон ба Атлетико доданд. Аммо дар шартномаи Педри 1 миллиард евро менависанд ки мабодо ягон даста ӯро харидорӣ накунад. Ин фикру ақидаҳоро ба Барселона ки машварат медода бошад? бозии рафиқонаи Барселона бо дастаи Карнело бо ҳисоби 2-2 мусовӣ хотима ёфт. Голҳои Барселонаро дар ин бозӣ Филиппи Каутино ва Серхио Агуэро ба нишон расониданд. Усман Дембеле дар ин бозӣ таоман иштирок накард ва хотиррасон мекунем ки ин голи аввалини Серхио Агуэро дар Барселона буд. Ба ғайр аз Дембеле дар ин бозӣ тамоми бозингарони ҷароҳатбардошта аз ҷумла Самуэл Умтити, Жорди Алба, Ансу Фати, Серхио Агуэро ва ҳатто Рики Пуш дар ҳайати асосӣ ба майдон омаданд.
баъд аз омадани Люк де Йонг мо ҳатто ба Мартин Брейтвейт зор задем ва баъди баргаштани Агуэро акнун нафаси озод мекашем. Ҳарчанд ки голи Агуэро дар бозии рафиқонаам бошад, вале барои мухлисон нерӯ умеди нав мебахшад. Акнун интизор мешавем ки Роналд Куман боз чӣ баҳонаҳои нав эҷод мекарда бошад, мисли баҳоное ки ҳаво сар буду либос тунук, тӯбро дар байни сабзаҳо гум мекардем, бозигарони рақиб 12 каса бозӣ мекарданд ва ғайраву ғайра. Дастаи Шериф дар гурӯҳи марг қарор дорад ва буҷаи солонаи ин даста мисли маоши якҳафтаинаи Дембеле аст, вале ӯ имкони аз гурӯҳаш баромадан дорад. Аммо барои Кумани мо ситораҳои футбол лозим аст ки натиҷаи хуб нишон диҳад. Акнун бо баргаштани ситораҳои мавҷуда интизор мешавем ки дар бозӣ бо Валенсияву Динамову Реал ӯ чӣ натиҷа нишон медода бошад. ба ҳамин том дӯстон, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.